ассалому алайкум дӯстон, шумо дар видеои навбатии барномаи Чӣ гап дар шабакаи беҳтарин нокаутиҷӣ қарор доред ва мо барои шумо реаксияҳои ҷанговаронро дар турнири UFC 270 пешкаш мекунем. Дар ягон ҷо ба ҳузур шуда лайка зер кунед, мо боша видеоролика сар мекунем. чӣ хеле ки аллакай медонем, субҳи имрӯз турнири калони UFC 270 дар амрико баргузор гардид ва дар карди асосӣ набарди ду ҷанговари вазни вазнин Фрэнсис Нгану бар зидди Сирил Ган баргузор шуд. Пеш аз ин видео дӯстон, мо обзори ин ҷангро бо забони тоҷикӣ дастрас шумо карда будем. Агар шумо то ҳол тамошо накарда бошед, метавонед аз ссилкаи дар экран пайдошуда дар омада тамошо кунед. Хуб, сараввал сар мекунем аз пулҳои коркардаи ҷанговарон дар ин турнир. танҳо ду набар дар ин турнир бонуспулӣ гирифтанд. Набарди бегоҳ сазовори Дивесон Фигередо ва Брендон Марено гардид. Баромади бегоҳ бошад сазовори Саид Нурмагомедов ва Венеса Демопуос гардид. Майкл Моралес $24,000 кор кард. $10,000 барои муҳориба, $10,000 барои ғалаба, $4,000 рӯҳбаландкунӣ барои як ҳафта пеш аз набар. Тревин Ҷайлс рақиби Майкл Моралес $51,000 бонуспулӣ кор кард. $45,000 барои муҳориба, $6,000 рӯҳбаландкунӣ як ҳафта пеш аз набар. Саид Нурмагомедов $104,000, $25,000 барои муҳориба, $25,000 барои ғалаба, $50,000 бонуспулӣ барои баромади беҳтарини бегоҳ, $4,500 бонуси рӯҳбаландкунӣ як ҳафта пеш аз набар. Рақиби ӯ Ванеса Демопулос $74,000, $10,000 барои муҳориба, $10,000 барои ғалаба, $50,000 барои баромади беҳтарини бегоҳ, $4,000 барои рӯҳбаландкунӣ бонус як ҳафта пеш аз набар. Мишел Перейра $106,000, $50,000 барои муҳориба, $50,000 барои ғалаба, $6,000 бонуси рӯҳбаландкунанда як ҳафта пеш аз муҳориба. Рақиби ӯ Адре Фиалио $12,000 барои муҳориба, $4,000 бонуси рӯҳбаландкунанда як ҳафта пеш аз муҳориба. Дивесон Фигередо $232,000, $150,000 барои муҳориба, $50,000 барои набарди беҳтарини турнир, $42,000 барои рӯҳбаландкунӣ як ҳафта пеш аз мусобиқа. Рақиби ӯ Брендон Марено гарчанде ки мағлуб шуда бошад, аммо аз ӯ дида пули бисёртар ба даст овард. $292,000 Брендон Марено, $200,000 барои муҳориба, $50,000 барои набарди беҳтарини турнир, $42,000 бонуси рӯҳбаландкунанда як ҳафта пеш аз набар. Набарди асосии бегоҳ Сирил Ган $540,000, $500,000 барои муҳориба, $42,000 барои рӯҳбаландкунӣ як ҳафта пеш аз мусобиқа. Фрэнсис Нгану чемпиони имшабаи мову шумо $642,000 ба даст овард. $600,000 барои муҳориба, $42,000 барои рӯҳбаландкунӣ як ҳафта пеш аз муҳориба. Хуб, акнун мегузарем ба қисми дигари видео. дар муҳорибаи асосии видео бисёре аз ҷанговарон ҳар гуна фикру ақида доштанд. Як ҷанговар мегуфт ки Сирил Ган ғалабаро ба даст меорад, дигаре бошад Фрэнсис Нгану. аз ҳамин хотир мо барои шумо реаксияҳои ҷанговаронро ҷамъоварӣ намудем ва худи ҳозир бошад пешкаш мекунем. сараввал аз Ҷон Ҷонс оғоз мекунем. бисёре аз коршиносон ба он назаранд ки набарди навбатии Фрэнсис Нгану бо Ҷон Ҷонс баргузор мегардад, аммо ин ҳоло номаълум аст. Ҷон Ҷонс ин муҳорибаро тамошо карда дар саҳифаи твиттерии худ чунин нависонд: агар ин қуллаи баланди маҳорат дар муҳорибаҳои вазни вазнин бошад, ман дар ҳаяҷонам. рекордҳои нав дар роҳ ҳастанд ки онҳоро шикастан мумкин аст. ӯ боз чунин нависонд: лол, шармандагӣ, аз нафақахӯрӣ истироҳат мекунам. ҷанговари нави ташкилоти Eagle FC Кевин Ли менависад: онҳо дар бораи куштигирӣ намедонистанд. блогер ва мӯҷзани амрикоӣ Ҷейк Пол: муҳорибаи дилгиркунанда. Стивен Томпсон: ягон кас боварӣ надошт ки Фрэнсис ана ҳамин тарз ғолиб мешавад. ана ин бозгашт. табрикоти ман ба нафари хатарноки рӯи замин. Билал Муҳаммад: як чизро қайд кардан зарур аст. агар Фрэнсис дар болои кардио ва гӯштини худ кор кунад, ӯ шикастнопазир мегардад. журналисти ташкилоти UFC Даниэл Карме менависад: кори беҳтарини чемпион. кӣ фикр дошт ки махсус гӯштин барои ӯ ғалабаро меорад? табрик мекунам чемпионро. ҳамдастаи Конор Макгрегор Дилан Данис оиди ин муҳориба чунин нависонд: дар муҳорибаи кӯчагӣ ман Фрэнсисро дар давоми на камтар аз 30 сония мехобондам. ҳамчунин бисёре аз ҷанговарону нафарони машҳур пас аз ин муҳориба Фрэнсисро Фрэнсис Нурмагомедов мегуфтанд. Билал Муҳаммад менависад: ин Фрэнсис аст ё ин ки Ҳабиб? менеҷери ҷанговари ташкилоти UFC Али Абдулазиз Фрэнсис Нурмагомедов. худи ҷанговар Фрэнсис Нгану дар саҳифаи расмии твиттери худ чунин нависонд: End Still. ҳамчунин дар пресс-конференсияи баъди муҳорибавӣ журналист аз Нгану пурсон шуд ки ман аҳамият додам камарбандро на ин ки Дана Вайт, балки матчмейкери ӯ Мик Мейнард ба шумо тақдим кард. ин бо хоҳиши шумо буд. Нгану дар ҷавоб гуфт ки шумо бояд аз ӯ инро пурсон шавед. ман ҳеҷ чизро намедонам. ба ин ҳеҷ алоқамандие надорам. фикр мекунам ки ин хулосаи ӯ буд. баъдан журналист гуфт ки Дана Вайт боз дар пресс-конференсия наомад.
фикр мекунам ки ин ҳам бо шумо алоқамандие дорад. Фрэнсис Нгану гуфт, ӯ ба пресс-конференсия наомад. Окей, фаҳмо, ман намедонистам. Сирил Гамбоша дар конференсияи баъди муҳорибавӣ чунин гуфт: ба ҳама барои дастгирӣ ташаккур. Ман шарм медорам ки ҳамаро шарманда кардам. Фрэнсисро табрик мекунам, аммо ман каме ғазабнок ҳастам. Аз тарафи дигар ман навакак пешравии худамро дар ин варзиш оғоз кардам. Намехоҳам ки Нгану аз UFC ҳамин тар равад. Ман реванш мехоҳам. Имконияти дуюмро мехоҳам. Агар реванш баргузор шавад, пас ман ба ғалаба кардан ҳаракат мекунам. намуди беҳтарини худамро нишон медиҳам. хуб дӯстон, инҳо буданд реаксияҳои ҷанговарону пулҳои коркардаи онҳо дар ин муҳориба. аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунам ки баҳри пешравии шабакаи Knockout TG лайк азер кунед. дар зери видео фикри худатонро нависед ва агар шумо то ҳол ба шабакаи мо обуна нашуда бошед, пас ҳатман обуна шавед, чунки ҳамавақт дар шабакаи мо хабарҳои ҷолибу диданӣ пешкаш мегардад. раҳмат ки видеоролика то охирашо тамошо кардем. худатонро дар ҳавои сардӣ эҳтиёт кунед. то барномаи навбатии Чӣ гап? Хайр.